ассалому алайкум шунавандагони муҳтарам. дар нашр барномаи иттилоотии гулчини ахбор тавассути он шуморо бо муҳимтарин хабару навгониҳои рӯз ман Фаррух Юлдошев ва ман Дилрабо Назарова шинос мекунем. Президент Шавкат Мирзиёев бо сохтмони беморхонаи бисёрсохавӣ дар ноҳияи Зангиота шинос шуд. арзиши умумии лоиҳа 504 миллиард сум буда 2 комплекс дар 33 гектар сохта мешавад. Иншоот барои 2000 ҷой пешбинӣ шудааст, аммо онро то 4000 ҷой трансформатсия намудан имкон дорад. роҳбари давлат бо шароити дар ин ҷо муҳайё гардида шинос шуда, аҳамияти истифодаи оқилонаи беморхона ва ҳавасмандгардонии кормандони тиббиро таъкид кард. департаменти давлатии назорати молиявӣ вазорати молия саривақт пардохта нашудани 19,6 миллиард сомина маоши 932 нафар кормандони муассисаҳои тиббиро муайян кард. аз ҷумла дар вилояти Самарқанд ба 61 нафар мутахассис саривақт 1,2 миллиард сом пардохта нашудааст. ин аз сабаби садорати тандурустӣ саривақт тасдиқ накардани рӯйхати ин кормандон ва надодани ариза ба сарсадорати молияи вилоят рӯй додааст, хабар дод хизмати ахбори садорати вилоятии тандурустӣ. ба ҳамин муносибат сармутахассиси иқтисодии садорати вилоятии тандурустӣ аз вазифааш сабукдош карда шудааст. дар давраи карантин барои аҳолии тадбиркор таълими масофавӣ ташкил карда шуд. барои вакилони субъектҳои тадбиркорӣ ва дараҷаҳои аҳоливу шаҳр курсҳои 22 соатаи асосҳои фаъолияти тадбиркорон, асосҳои саводнокии молиявӣ ба таври онлайн ташкил карда шудааст. ҳоло дар асоси фаъолияти тадбиркорон марказҳои омӯзишии ҷумҳурият ва 13 то филиали ҳудудӣ аз сари сол ҷамъ 132 то курсҳои омӯзишӣ ташкил гардидааст. бино ба ҳолати 29 май соли 2020 соати 10 шумораи гирифторони бемории коронавирус ба 3468 нафар расидааст. то ин муддат дар мамлакат 2723 нафар шифо ёфтанд ва шифо мегиранд 731 нафар. вазорати ҳифзи тандурустии мамлакат дар ин бора маълумот расонид. саршифокори маркази осоиштагии санитари эпидемиологии вилояти Самарқанд Хайрулло Боймуродов нутқ эрод кард ва аз ҷумла гуфт ки муаммои пандемия мушкилии ҳамаи мост. якҷоя ҳаракат кунем, ин бемориро пешгирӣ карда метавонем. мувофиқи маълумоти комиссияи вилоят дар давоми 14 рӯзи гузашта дар ноҳияи Иштихон ягон ҳолати сирояти коронавирус ба қайд гирифта нашудааст. аз ин боис Иштихон аз категорияи сурх ба категорияи зард гузашт. санҷишҳои тестии соли хониши 2020-2021 ба кадом тартиб гузаронида мешавад? имсол кор аз рӯи сабук кардани бидуни аз хона баромадан барои хат гирифтани довталабон, сода кардани супоришҳои тестӣ, дар муддати кӯтоҳ гузарондани тестҳои дохилшавӣ амалӣ мегардад. ба истиснои соли хониши 2020-2021 санҷиши тестҳои дохилшавӣ аз 2 фанни ихтисосӣ бидуни фанҳои хатмӣ ба нақша гирифта шудааст. шумо метавонед онҳоро ба таври зерин тафтиш кунед. дар биноҳои санҷиш ба 700 нафар ҷои нишаст омода гашта барои ҳар як довталаб 3 метри мураббаъ ҷудо карда мешавад. мувофиқи талаботи санитариву гигиенӣ ҳар як довталаб бояд бо ниқоб ва дастпӯш иштирок кунад. пас аз чен кардани ҳарорати бадани довталабон онҳо ба бино қабул карда мешаванд. биноҳо камаш 4 маротиба дезинфексия карда мешавад. ҳамаи ин барои ҳифзи саломатии довталабон, роҳбарони гурӯҳ ва дигар нафароне ки ба ин раванд ҷалб карда шудаанд нигаронида шудааст. дар бунёди нафақа қайд карданд ки барои баргаштан ба шакли пешинаи пардохти нафақа ариза додани нафақахӯрон шарт нест. кассаҳои сайёри бонки халқӣ аз рӯи ҷадвали муайян нафақаро ба шакли пули нақд бурда медиҳанд. агар нафақахӯрон хоҳиши ба картаҳои пластикӣ гирифтани нафақаро дошта бошанд, бо телефонҳои боварии 1140 бунёди нафақа ва 1106 бонки халқӣ муроҷиат кунанд. кормандони муассисаҳои мазкур ба хонаи нафақахӯрон омада бо онҳо шартнома мебанданд. аз 1 июн рӯзи душанбе сар карда дар ҳудудҳои сабз ва зарди Ӯзбекистон сайёҳии дохилӣ аз нав ба роҳ монда мешавад. дар бораи чораву тадбирҳои саривақтӣ оид ба дастгирии соҳаи сайёҳӣ барои коҳиш додани таъсири манфии пандемияи коронавирус ба имзо расидааст. тибқи ҳуҷҷат комиссияи махсуси ҷумҳуриятӣ ташкилотҳои ҷамъиятӣ ва субъектҳои сайёҳӣ
баробари барқарор намудани сайёҳии дохилӣ дар категорияҳои сабз ва зард аз 1 июни соли 2020 бо риояи қатъии меъёрҳо ва талаботи муқарраршудаи санитарӣ ва гигиенӣ ба роҳ мондани фаъолияти ташкилотҳои марбута, операторони сайёҳӣ, оҷонсҳои сайёҳӣ, иншооти ҷойгиршавӣ, объектҳои мероси фарҳангӣ ва ғайра. пешниҳодҳо барои тадриҷан барқарор намудани сайёҳии хориҷӣ бо пешниҳоди рӯйхати давлатҳое ба шаҳрвандони онҳо барои воридшавӣ ба Ӯзбекистон иҷозат дода шудааст, тасдиқ карда шуд. Бояд гуфт ки Ӯзбекистон аз 16 март барои сайёҳони хориҷӣ баста шуд. Дар натиҷаи ин маҳдудиятҳои шадид беш аз 1500 операторони сайёҳӣ ва 1200 меҳмонхона фаъолияти худро қатъ карданд. Фармони президент барои операторони туризм субсидияҳо ва грантҳо ҷудо карда мешаванд. То 1 январи соли 2021 ҳисоб ва пардохтҳои сайёҳӣ боздошта мешавад. ба хатмкунандагони мактабҳо шаҳодатномаҳо чӣ хел супурда мешавад? Ба ин савол сарвари шӯъбаи мувофиқгардонии фаъолияти муассисаҳои таълими умумии Садорати таълими халқии вилоят Қулдош Саидов чунин ҷавоб дод: то санаи 15 июни соли ҷорӣ ба хатмкунандагон шакли электронии шаҳодатномаҳо расонида мешавад. нусхаи ҳақиқӣ пас аз анҷоми давраи карантин дар асоси риояи қатъӣ ба қоидаҳои гигиении санитарӣ тақдим мегардад. аз падару модарони азиз хоҳиш менамоем ки ҷиҳати самаранок гузаронидани таътили тобистонаи фарзандон ҳифзи саломатии онҳо таваҷҷӯҳи хоса зоҳир карда, рафтору одат ва фаъолияти ҳамарӯзаи онҳоро дар ин рӯзҳои ниҳоят душвори паҳншавии бемории коронавирус зери назорати ҷиддӣ қарор диҳанд. дирӯз ҳавопаймои махсус аз аморати Муттаҳидаи Араб ба Тоҷикистон кӯмаки башардостона беш аз 10 тонна таҷҳизоти тиббӣ овард. аз рӯи огоҳии барномаи хӯроквории Созмони Милали Муттаҳид аз зарари пандемияи COVID-19 ба иқтисодиёти миллӣ 13.7 миллион аҳолии рӯи замин норасоии ғизоиро ҳис карданашон мумкин аст. иёлоти муттаҳидаи амрико дар қатори аввали рӯйхати кишварҳои серталафоти коронавирус қарор дорад. дар ин мамлакат 1.7 миллион аҳолӣ ба ин вирус гирифтор шуданд. шумораи қурбониён аз 100 000 нафар гузашт. раиси шӯрои олимпии Осиё Шайх Аҳмад Ал-Фаҳад аз сабоҳ санаи бозиҳои осиёӣ дар биноҳои пӯшида ва ҳунарҳои размиро ки моҳи майи соли 2021 дар Таиланд баргузор мешавад эълон кард. президенти Қирғизистон Сааранбой Ҷээнбеков дар гузашти низомӣ ба муносибати 75-мин солгарди рӯзи пирӯзӣ ширкат хоҳад кард, хабар медиҳад Спутник Қирғизистон. ин хабарро роҳбари хадамоти матбуотии президент Толгонай Стамалиев таъид кардааст. ёдрас мешавем ки имсол ба далели паҳншавии коронавируси навъи COVID-19 таҷлили оммавии рӯзи ғалаба дар Русия ки ҳамасола рӯзи 9 май баргузор мешуд монеъ карда шуда буд. президенти Русия Владимир Путин рӯзи 26 май фармон дод ки омодагӣ барои таҷлили 75-мин солгарди пирӯзӣ дар ҷанги бузурги ватаниро дар пойтахти Русия шаҳри Москав ва дигар шаҳрҳо оғоз шавад. ӯ қайд кард ки рӯзи 24 июн барои таҷлили ин иди бузург рӯзи мувофиқ аст, чун маҳз дар ин таърих нахустин бор соли 1945 гузашти низомии қаҳрамонон баргузор шуда буд. дар баробари ин президент ба вазири мудофиа Сергей Шойгу фармуд то замони таҷлили ин амнияти шаҳрвандон қатъиян таъмин шавад ва хатари сироятёбӣ ба коронавирус дар он рӯз кам карда шавад. дар Пекин ҳодисаи ғалатии табиӣ рӯй дод. мувофиқи хабари Планета Новости рӯзи 28 май соати 20:36 дақиқа дар пойтахти Хитой шаҳри Пекин ҳодисаи ғайричашмдошт рух дод, яъне ба ногоҳ рӯи офтобро сиёҳӣ пӯшонд. аз ин пеш рӯзи 24 май дар баъзе аз ҳудудҳои шаҳр чанд дақиқае ин ҳолат рӯй додааст. пас аз тамошои видеонавори шабакаи иҷтимоӣ мардум ҳар хел фикру мулоҳиза карда тахмин намуданд ки гӯё нишонае аз қиёмат аст, аммо то ҳол нисбати равшании ин ҳодиса мутахассисон чизе нагуфтаанд. роҳуллоҳ Латифӣ сухангӯи идораи гумруки ҷумҳурии исломии Эрон гуфт кишвараш аз 1 июн сарҳадҳоро бо Туркманистон боз мекунад. гуфта мешавад ин танҳо дар ҳоле имконпазир мегардад ки чораҳои зидди эпидемиологӣ пурра риоя карда мешаванд. мақомоти Афғонистон гуфтааст ки дар рӯзҳои наздик Афғонистон омода аст ки роҳи транзити Эронро тавассути кишвараш ба Тоҷикистон ва Ӯзбекистон кушояд, аммо дар баробари ин шарт гузоштааст ки Эрон сарҳади Туркманистон
туркманистон ро боз кунад ва инчунин гуфт ки ҳоло дар як рӯз тақрибан 100 мошини боркаш метавонад аз марз бо покистонро убур кунад. қобили зикр аст ки пас аз ошкор шудани коронавирус дар тоҷикистон рӯзи 3 апрел туркманистон ягона кишваре дар осиёи марказӣ гардид ки ба пандемия ба он нарасидааст. дар ҷаҳон шумораи гирифторони нави коронавируси COVID-19 давоми шабонарӯзи гузашта 116304 нафар зиёд шуда ба 5,905,415 нафар расид. ҳамзамон аз ин теъдод то имрӯз 2,579,691 кас шифо ёфтанд ва 362,024 тан вафот карданд. хабар медиҳад созмони умумҷаҳонии тандурустӣ. ва даҳгонаи кишварҳое ки дар онҳо теъдоди зиёди гирифторони коронавирус ба қайд гирифта шудааст: иёлоти муттаҳидаи амрико, бразилия, русия, испания, бритонияи кабир, италия, франсия, германия, ҳиндустон ва туркия дохил мешаванд. аз ҳама бештари беморон дар иёлоти муттаҳидаи амрико, испания, бразилия, германия, русия, италия, туркия, эрон, чин ва ҳиндустон шифо ёфтанд. ба қатори давлатҳое ки дар онҳо теъдоди зиёди ҳолатҳои фавт ба қайд гирифта шудааст: иёлоти муттаҳидаи амрико 103330 нафар, бритония кабир 37837 нафар, италия 33142, франсия 28662, испания 27119, бразилия 26764, белгия 9388, германия 8570 ва эрон 7627 нафар шомил мебошанд. хабари хуш аз вилояти Самарқанд. имрӯз 7 нафар бемор аз беморхонаи сироятии вилоят шифо ёфта баромад. онҳо дар иштироки масъулони соха ба маркази реабилитатсионӣ гузаронида шуданд. беморон 2 нафарашон аз шаҳри Самарқанд, 4 нафар аз ноҳияи Тайлоқ ва 2 нафар аз ноҳияи Пастарғом буда 5 нафар мард ва 2 нафар занҳоро ташкил медиҳад. синни аз ҳама калон дар байни онҳо 49 сола ва аз ҳама хурд кӯдаки таваллудаш соли 2020 ба шумор меравад. ҳоло шумораи шифоёфтагон дар ҳудуди вилояти Самарқанд ба 265 нафар расид. шунавандагони азиз, ин буд он чанд хабару навгониҳое ки мехостем то ин замон ба сами шумо расонем. бо ривоҷи хабарҳои дигар дар нашрҳои минбаъда шинос хоҳед шуд. сеҳатманду сарбаланд бошед.